Ассалому алейкум, обунашиёни канали Исфара Про. Инак мо дар шаҳр Федератсияи Русия шаҳри Тула як чойхонаи нав боз кардем. Ман ба ин ҷо менависам суроғи чойхонаро. Марҳамат кунед, биёед дӯстони азиз, дар чойхонаи мо тановул кунед. Беҳтарин хӯрокпазо, беҳтарин ошпазо, беҳтарин моҳирдастон дар ин ҷо кор мекунанд. Дӯстони азиз, мо шуморо таклиф мекунем. суроғаро ман хеле ки гуфта гузаштам, ба ин ҷо мегузарам. Метавонед биёед дӯстони азиз, дар ин ҷо ош, яъне оши палови тоҷикӣ, сих кабобҳои беҳтарину бомазза, шӯрбо якум ва дуввум хӯрокҳои. баъдан ман ҳозир шуморо ба шумо даруни чойхонаро нишон медиҳам. бубинед дӯстони азиз, бо мана агар дар ин ҷо метавонед бо дӯстон сарҷамъ ёед, баъд аз кор шинед, бо ҳамдигар суҳбат кунед, бо ҳамдигар бо як хӯрок тановул кунед. дӯстони азиз, касоне ки тамоми тоҷикони дунёро, тамоми тоҷикистонёнро, тамоми ҳамсояҳои тоҷикистонро мо низ ба ин ҷо таклиф мекунем. дӯстони азиз, албатта биёед ба чойхонаи мо. яъне чойхона дар шаҳри Тула қарор дорад, дар кӯчаи проспект Ленина мегӯянд. ман ба шумо адресашро, амин суроғашро ба ин ҷо менависам. инак даруни чойхонаро дида мегузарем. амин чойхонае кушодем. акнун бохабар шуда шумо аман? дуруст, мо акнун гузаштем ҳаминҷо ба чойхонаи тоҷикӣ. бӯи кӯҳистони тоҷикистон кард, барои ҳамин наздаш омадем ки як бинем чӣ хел аст гуфта. шод шудем ки аз фарзандои тоҷикистон ки инҷо ба омадем хизмат мекунам барои мардум, барои тоҷикҳое ки ҳастанд дар инҷо хизмат мекунанд. худованд нигаҳбоншон бошад. ташаккури зиёд. мо шуморо интизор. саломат бошед. сарбаланд бошед. дӯстони азиз, инак чойхонаро аз дарунаш ман ба шумо нишон медиҳам. мумкин каме бо гапзанӣ хатоги бошад, яъне узри зиёдро мефармоям ба шумо. ба инсонро гирифтан инҷо ба одам бисёр штиги яку инҳои намегирем, бо чашмои бад нигоҳ кардосям, хел нагиримам не меояд. аз ман шумо ба тарафҳои хӯрокҳоро нишон медиҳам. инҷо ба танӯр шудааст, самбоса, нони гарм, ҳамаш мешад. худо агар хоҳад инҷоанда инҷо ҳама чизои бентон шашликҳо свежи, ҳамаш нав пухтосиянд. инҷо мана шириниҳо, хӯрок, торта нагӯем. инҷо ба хачапурию ҳама чизои ҳалолин. гӯшто, гӯшти мурғ, гӯшти гӯсфанд, гӯшти гов, хел намудаш бисёр. дӯстони азиз, оши палавам дар ин ҷо мешалакай тамом шуд. дӯстони азиз, мо хай каме дер карда омадем. ошои тоҷикӣ, якои пову беҳтарин. дастам дарда набиянад акоҷон. саломат бошед. бо инҷо ба дуюм мешад. худо агар хоҳад рӯзҳои наздик бо наворҳои нав ба нав мо месозем. мана аллакай сих кабобҳои мо омода шуда истодааст. дӯстони азиз, мана ин нежный, яъне ин қима, яъне ки дар ин ҷо лӯля мегӯянд, лӯля кабоб ва нежный шашлик омода шуда истодааст. дӯстони азиз, ҳамашро свежи дар назди худатон пухта медиҳанд. кас шеф Бурҳон ҳастанд дар инстаграмашон. мо инҷо ҳам инстаграми ин касро мемонем дар роҳитон. беҳтарин моҳир, дастмоҳиртарин сарошпаз гоем, хато намекунем. дӯсти азизамонро дар инстаграмашон дароид тамошо кунед. инстаграми чойхонаро низ мемонем. ҳама чизаш ҳаст.